салом алейкум бародарои азиз. ин суруди оча бари ҳамаи шумо аз номи Сафарбекҷон. каси модарша дӯст медорад подписатсия кунад, лайка биҷиқа. як рӯз дар хона будам, дидам телефона, занг омадае меган биё ба хона. рафтам дидам очам ховай дар хонамон, дар нимакира мондам мазору ҳайрон. рафтам дидам очам ховай дар хонамон, дар нимакира мондам мазору ҳайрон. очаи ҷон рафти зи пеши падарум, дил месӯза хун мерезаву ай ҷигарум. ҳар ғоте ки ман сӯи падар менигарум, очам рафтай дӯсто ма пишти дарум. ҳар ғоте ки ман сӯи падар менигарум, очам рафтай дӯсто